Вот, получается, денег нет, рекламы нет. Да. 1xBet был, он тоже пропал. Да, вообще не говори. Компот, шоколад, мевагӣ, даиҷа хондестемо бея. Компот, шоколад, мевагӣ, даиҷа хондестемо, бе ягон катагӣ, кетчупа, термоса, баклажка и кока-кола. Эй, студентой Гишна, а чё это вы доширак едите? Чё, у вас деньги закончились? Дар конкурс ҳамагӣ 1000 билет дорем. Нархи як билет 1000 рублей. Общий шаст призай: 15 телевизори плоский, 15 телефони, 15 конверти, 500 сомона, панҷ кондиционер, ҳашта самбуфер домашний, дута машин Lexus AES ва Mercedes Сечка. Это самый честный конкурс, он проходит в Таджикистане. Вы можете приобрести билетики по номеру на экране. Компот, шоколад, мевагӣ, даиҷа хондестемо бе ягон катагӣ, кетчуп. Всем салам алейкум! Меня зовут Джонон. А я Навик. И сегодня мы будем смотреть батл Эли и Кати. Да! Что? Да ладно, Это шутка. Шутка, мы неправду говорим. На самом деле все Получается. Наоборот. Ну вы поняли. Да. Меня зовут Эля. А я Катя, и мы будем смотреть батл Навика и Джонона. Вы очень долго все просили, поэтому мы делаем. И если это видео наберет 3000 лайков, то мы посмотрим самый-самый долгожданный ваш батл. Райдера. 0 граммов. Погнали! Ждать доша ки кай мераса, ҳамон рӯз омад, расид. Ина имрӯз батли ҳамин ду нафар, ду мужик батл дора, то есть як мужик қати як женик батл дора. Мухлисои Нави КМС, салом Он тоже алейкум. пошутил? Мухлисои Ҷонон, салом алейкум. Смешно. Ина ҳамон рӯз омад, расид ва ҳозир як батли гарму ҷӯшон ба фикри ман тараф ҳамин ду одам мешавад. Ҳама Такой каса Навик бо смешной. Навик ҳамроҳии отлично шумо выглядит. тамошо мекунем, ҳаловат мебарем ва ҳамин ду нафара дастгирӣ мекунем бе ягон гапу чапи лишний, просто батл, баъди батл ё ҳама рафиқанд. Зинда бошем. То, что ман сексуал вообще намедонам. Дар назар мегирам, ки масалан, ки ман телефонро нигоҳ кардам, фикр накунам, ки номер ман аз таҳти дил ҳаракат кардам, вале ки натонистам аз ёд кардам ҳамаша. Так что хеле сар мекунам. Ба ту муваффақият. Барои ҳамин ду батлери имрӯза, бародаро, як карсак мезанем ва сар мекуна якум раунд як Навик МС, рафтем. Ҳама як бори дигар салом алайкум, Какой странный бародарон, батл. нафаре ки тамошо дорем инами батла, нафаре ки мегӯем дар дами помещение очки пӯшидаги, айно хай бренчо пайра дар любой ҷо можно пӯшидан, тавқалинаку батлам рӯй кардаги ва инаи тӯҳфаи ночиз аз тарафи бренчо ба хонум Ҷонон ва боварӣ дорам, ки бениҳоят намезеба, қабул кунӣ, нағз мешавад. Ана ки то что нафаре ки ҳар гап чап мегуфтен, ҳар хела фикро, ҳар хела мнениё доштен, нафаре ки моро дастгирӣ мекарден, як Уже ҷон началось? ташаккур ва нафаре ки ҳамин фикр дар чап буден, гӯш кунен, ҳаловат барем. Девона девонакунадай, ақли ма ҷош дай, раҳи ма дора давом, Навик рост боло. Подождите, это вот Уже все, батл? Что он говорил, это уже батл был? Ну вот только что начал. Только начался. Он просто говорил сначала. Можно приветствие. Ага, все. Ой, поштай ҳама вақт мухлис мега, гапои ма барқ дора, так что ҳама 100%-ай корои ма фарқ дора. Чӣ фарқ дора, ки рӯбарунда нара ё мода ба қавр тайлоқ мерава айлоқ. Это так странно, типа, он что, девку обсирает, получается? Получается так. И она тоже будет. Ну, она-то Это, ладно. блин, на самом Нет. деле это клево. Ну, это странно. Это да. странно, но это классно, что он, во-первых, согласился на И это. она. Да она-то ладно. Ладно. А ты что, он, представляешь, как Ну да, неоднозначная с той стороны. Реакция. Но он молодец. Может, хайпанул. Потому что равноправие мужчины и женщины, какая разница, кого обсирать, девушка она или мужчина? Да як пода гапу чап ҳама ҷода набро, Навик ай бай, гапу чап ҳама ҷода, значит ирам хайпай. Нигоҳ ку пеши паса, биқапена таса, ки набуди намуди батл байни ин раса. Майли биге, Навик через Ҷонон гирифтестай маса, западло нест ку баронам, хайпа капидай трасса. Даву давай. поняли. Ну да, примерно. И мехоҳам мара зана, фикр кардай ман бараҳмам намезанам зана, гапи хуб гуфта даи бора ким кардом як гапзан, зан зана зан намуд ба тавар зан. Что такое зан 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 зан? Не знаю. Зан? Такого нет Ну слова. вот он что говорил? Ну, примерно. Жена. Да? А что он сказал? Жена? Бей, Жена. бей жену. Что-то там. А, Да. бей жену, хороший призыв. Ина модарай, на апа, на хоҳар, ки дилам сӯза. Давай мужик мо пас намекунем се туза, да чиво безеб мезанамш, ки як ҳафта дам нагирифта. Ой. Мегӯям, набро, ки обрӯд мереза, ман обрӯе ки ая. А что, переведите, а? Ну, хотя бы в двух словах. Что? Все. Нет, последний. Там останавливался, я не помню. Давай перемотаем. Перемотаем. Ты слушаешь просто, нет? Давай мужик мо пас намекунем се туза, да чиво безеб мезанамш, ки як ҳафта дам нагирифта. Нет. За чего буду бить ее, что она неделю без отдыха будет пукать. О, прикольно. Глубоко. Мегӯям, набро, ки обрӯд мереза, ман обрӯе ки аяре паи рехтанияй, ман ҳеҷ вақт ай чиз наметарсам, ай обрӯе ки дареб ҷамъ кардам барои ҳамин ҷононакм наза гапи катта, ман оби рехтагира бо ҷамъ мекунам балата, ҳама кор дора имкон, агар ки боша илм, так что ус бекроз яхса мезанам, мемонӣ таи туфу хилм. Чего смеетесь? Последнюю строчку я так чихну, что ты останешься в моих соплях. Блин, такой юмор, как в детском саду. Ты сейчас будешь Я пукать так так громко. Так долго. У меня папа вот такого роста, а у меня вот такого. Бузбалача, иҷа дигар разговора, пацани кӯча, мана шурикм на эмигрант, фарқ кай нави чуча, баъди и батли маҷбура ай теҷеке куча метемиш, як чупачупси гарени хушрӯ мефуча. Чё, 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 чё? Что-то После этого батла она должна уйти из Таджикистана, а дадим ей такой чупа-чупс, что она будет сосать. Классно. Ну, уже получше. Неки неки ози вақти пучидану фучида. Ай. Ай. Неки ози вақти пучидану фучидан нест, вақти чақчақай, и ҳама темада чақай, и давно пачақай, и зори яма чакай, неки ма ира намебусам, ма безебам ҳол, неки инам хелёш нестам по вкусам. Хита асалча мегирӣ, на пас дорӣ, на пеш дорӣ, на фигура, на ҷиҷӣ, на ҳичи, аллакай ҳама медона, ки бидан таи арӯси вес рептиҷӣ. Мардум, ма ҳайронам, шумо да чӣ ба бовар намекардем дар 6-1 ишон, ки дар офиси рептиҷӣ ҳар бега 36-1 мезад ҷонон. Кор кора, кор кора, кора ида намешава фач, ки дидану чихе накалени шинонда ти қолинда зонуота хирошид махач дидам дахил. Это переводить? Да. Ну, вы примерно поняли, ну, что там? Она На колени. Короче, она снималась в одном сериале, мини-сериале на Ютубе снимали. И он снимал с одним напарником. Махач его Махач. зовут. Он говорит, то этот Махач тебя поцарапал. Колени Ставя, поцарапал. ставя на колени, поцарапал Ага. твои колени, короче. Мгм. Понятно. Ну вы поняли суть. Ну, Кадам дахл дора як мавизи чил қаландари сиван, ту на дар разбор сахтӣ, на да батл, на да болои диван. Шармандаи ютуби тоҷик, туда мефора ковчик, нафси калони тура натонӣ сер карда сад ёбчик. Ну блин. Мы так будем долго смотреть, Ты, но мне интересно. Нигде не сильна, даже на кровати. И твой голод никто не смог усмирить. 100, 40? не, 100 с чем-то там, не знаю, 100 парней, короче. Парней, которые ловеласы, короче, вот эти, как зовут их? Как ловеласы, да? Ну да. Вот эти Мачо. не смогли усмирить твой голод. Понятно. Сейчас, короче, я буду Просто, да. злиться. Шармандаи Ютуби тоҷик, тида мефора копчик, нафси калони тира сер кардан натонист сад ёбчик. Мара чап гирен, майли, не ки аввал биген гиҷои ҳами духтарай. Я хеле баромад мекуна, ки меги дар духтарай, хаттияи шухтарай, ай дига ҳамҷинсоша, не ки хидаш не, ҷурош медронанд сари зонуи ҷинсоша. Медроен Ютубу Инста, ки биёвен обурӯ, обурӯтон мефора, духтарако, бирен биковен шу. Ин сфера шуморо шарманда мекунаву ба обурӯ не, дидагӣ шуморо просто як ҳавас мекунаву орзу не. Ин мега ма дар размер ҳатмия ида боша ягонта Ҷон Ҷонс. Ай мардуми мо ира мумкин интихоб кунам фақат ягон Алфонс, не ки и ай паренда бисёртар аз худ мекунад дар татуру наколка, либос дар як шифонер, 50 попши дар як полка, 1000 намуд косметика, 300 намуд заколка. Ҳами қахита хушрӯ мекунӣ, дидӣ ягон толка толка хайна. Комменти хуби хубит калагавса, чуҷаи фил ҷонун илав напуш майка. Любой ролики ты да дизлайк бисёра, чем лайка. Арӯсчаи тен чидан мехоҳӣ, камкам бидав, кам-кам борӣ ки миёна. Дувайни ки тара ма дар мультики Шрек дидам, шоҳзода Фиона. Ҳами хае ки ӯ ба Шрек вафо дора, ҳамура майти дасоза, ки пеши қафо дора. Мухлиси батл, мухлиси реп, ира набинем просто так дихта. Дар репи тоҷик кама ин намуд батлери пихта. И бина зӯрш нарасидеста, и рақс мекуна голи. Инай комментои шумо метарсан, най уболӣ. И гӯшти колбасаву сосиска хӯрда калон шидаги, аз синфиягӣ. Ира мегири, зимистон гармӣ мета, тобистон соягӣ. Не ки аз дигар тараф ира фикр фақат хиёнатай. Я бедай кор барвақт ҷавоб мегири, меой мардаки ҳамсоя дар хонатай. Чего? Короче, если ее возьмешь в зону, приходя с работы, ты увидишь, что соседский мужик там у тебя дома. Типа она вот такая девушка. Кор меоя и дар нарди любой марда ба дурӯғ марз додагия. И мори ёдори бедум шайтона дарс додагия. Ай куҷо дигари бечора мемона безазор, ки ба ҳами вазнаш ай мактаб мегирефт ба сари забор. Шерако шерӣ кунен, сирхака сери кунен, лайкора кабуд кунен, ҳарифои ма бибинен, бисӯзен, дар бигирен, дуд кунен. Ҳами ҷонона дига ҳақорат накунен, и худаш ҳақоратай. И на реперай, на блогер, и дар Ютуб отдельный вазоратай. Ира монен, чӣ коре мекуна, кадам бигира, лавош ранги лавои даҳани. И айнам хеле арӯс дар ҳамун душ душ, кафи даст, хафи шампун. Раунд, раунд, раунд. Ну что? Для меня это такой бред вообще. Ну, для меня тоже. Что тебя бомбануло? Да все, Все что все шутки шутки просто- про трассу, колени, не знаю. Ну, там не Феминистические только про шуточки. трассу колени. Нормально. Ну, большинство. Вот, ты в постели, мужики, ты вообще шкура. Да, получается. Ну, мы только вот это услышали. Ну, все, что мы переводили, только это получается. Ну, вы только этим интересовались. Потому что мы больше всего над этим смеялись. Были Ну, моменты, которые мы... Ну, а что он еще такого сказал? Ну, про фигуру По факту. говорил ещё. Про фигуру, про то, как она себя ведет, про ее роль в Ютубе. А что она на Ютубе делает? А его Да. сам ничего. Ничего, просто выходит, что-то бредит и просмотры набирает. Не, ну ладно, про YouTube окей. Про фигуру тоже странно. Простите. Короче, классно. Ставлю огромный лайк Навику сразу же за то, что он вышел с ней батлиться. Ну, то есть понятно, что... Не побоялся? Ну да, что это такой опасный выбор был. Соперник. Тем более, наверное, для Таджикистана. Это немножко тоже Ну, играет если- роль, нет? Ну, типа, если он выиграл, ну, ничего, что он выиграл, да, он девочку выиграл, девушки выиграл. А если проиграет, то Лошадь. все загнут. Ну, девушки выиграл, это тоже странно. Да вообще то, что он дисит девушку, это странно, нет? Что он... Это по обоюдному согласию. Ну, это понятно, но это же странно, согласитесь. Ну, то он молодец, что он согласился. Вы так не считаете? Молодец, согласился. Она тоже молодец. Ну да, она молодец. я Сейчас не спорю. узнаем, молодец она или не молодец. Да. Ин ҳамин буд якум раунди нави КМС. Хеле ҳаловат бурдем ва Можно фикр ман перемотать? ҳама медонам, уже кайф кардем, ин Перемотаем? дар хандар ғалтидестем. Ин Ну да. маълума, ҳама барои ки ҷабача мегзанем ба якум. Аввалан, ассалому алайкум ба ҳар як одаме, ки дидесте маву ира. Хуш омадем, меҳмоно, раҳмат, ки гапи Хуш омадем. Мехоҳам аз ҳама бахшиш пурсам, ки мебинед, имрӯз ин қадар шармандагӣ, бовар кунед, дигар набуд, зорам кард и касалӣ. Инак, имрӯз 19-ум число, рӯзи фаромӯш нашаванда. Рости гапи гапа гуфтум, хелма гирифтак ханда. Чанд нафаре мара дидест, бояд бидонанд як чиз: чаро Навик МС имрӯз даҳанаш мисли калош шидагист. Имрӯз рӯзи хушбахтист дар таърихи нами ҳиз. Ма ирӯз чир каландаро, ту ирӯз ба ҷой мариз. Орзуи калонтаринам. Блин, это не как батл, а как вот мы Гулбаз мы читали с тобой, а вот ты, а вот ты, короче, какой-то вообще, блин. Ма ирӯз кардам иҷро. Ду сол заде ки намирӯз рӯбарӯз беста ҷоно. Рӯи асосиро имрӯз нишон метима да ҳама. В первую очередь я батл МС, а потом уже дама. Ту хости харҷ шава, подписчик бисёр шава дар канал. Чанд хай ки просмотр мегирӣ, ҷо бикушонда. И чанд сол шид менола, чор тараф дод мезана. Ишқ, ишқ, ира медонем, ки кидать кардагия. Маю мамо асали кайфиш. Чё, ну-ка. Перевод. Короче, он все время пел про одну девушку, Асали Кайфи, в своих вот рэпах говорил, часто произносил. И она говорит, то, что он все время говорил это имя. Вот он, вот этот человек, вот Асали Кайфи, это я, он про меня все. Бор менола, фақат дар сари ғамай. Охири бой духта кидать кардагия. Дар асл тура кидать карданам ғамай. Навик зурай, Навик шери нарай. Медони чи, асал, айтада даже савик мужиктарай. Имрӯз ғам азобут метад, хоб рафта наметавонӣ ту имшаб. Чизе ки ту дорӣ, манам дорам. Неки коғазиша. Чего? То, что у тебя есть, у меня тоже есть. У меня есть, но только на бумаге. А на бумаге ничего. То есть ничего. Блин, ну она прикольная. А я подумал. Нет, там ничего, там На бумаге мы ничего посмотрели, нет. короче. Нашли эту бумажку. Убедились. Нет. Рифма дар номи Наврӯз. Гуз, буз, хурӯз, дуруст? Ба фикри ман, рӯи ту пайдо шуда ками вирус. Якним метр дуртар бес, дистанция букаб, гопник. Ҳама дарош маска пӯшад, Наврӯз мепӯшад намордник. Мошин гирифтанӣ, буре охи кор ки бесавод. Айрӯ фақат реперои нормально мегиранд наход. Кстати, аҳамият додум, дар вақти гап занед ударение мемонед дар ҳарфи А. Арӯсат кидать кард? Охи кам зуру нагузар. Яъне дурӯғгӯ наша, бародар, дар ҳаёт. Тоҷикиро ёд бигир. Яъне дурӯғгӯ наша, охи э буратина. Тоҷикиро ёд бигир, мегӯм молодчина. Аҳи, ту ба ҳамин ҳолат аз омадӣ ба ту? Тайёр ша, кадои ҳозир мекунамат қатл. Ман духтарам маълум, айна ки доша ту бачаи. Ман дорам шубҳа. Агар саҳари тура дидаги одамда ҳеҷ вақт намешад субҳ бахайр. Ту як бор як либоси соз пӯш. Сум надорӣ? Рафте, ман мехарам. Дар кор боша, ман аяхилота мужиктарам. Геолокатсията вайрон мекунӣ, ки дигар соф сини то нахри сини майдони батл. Дар любой ҷо аввал ман меистам, баъд ту. Ман ай пеш, ту ай қафо. Ба дига мано рафтӣ. Хурсанд шидӣ? Ин кор фақат дар фантазията. Душ, собун, ванна. Айчан Чё? Ну, она так говорит намеками, но как бы Она говорит, потом всегда, говорит, я всегда впереди, а ты позади. И намеками, типа, говорит, ты на другое подумал, типа. Я впереди, ты сзади. Вот это Мгм. намеками говорит, потом Душ, оправдывается все это. ванна. Чанд клан пешит, ай чанд клан пешит кардам. И ҳамаш айби даҳанат. Дар ягон клан то охира намемонӣ, ай рӯи балабол буданат. Тура кидать кард, ё ки ту кидать кардӣ ралика? Бачо, дар деш фаҳмиданӣ будан ки яй ва дар деш навика. Ту мастер слови ё мастери забон? Рафтем бинем дар амал. И именно ҷавоби маро қабул кард, фикр кард, зуруш мерасад ама. Навик чанд бор шикасту рехту бо хест. Именно ҷавоби маро қабул кард, потому что айма фоида дидест. Бес, ту гуфти, бо чанд тема, темаи хайпи дига дорӣ? Баъди тема як хайп кар метавонӣ, агар бугӯӣ, ки айҷонон ҳомила дорӣ. Речь зашла о хайпе, она говорит, что После этого батла ты после можешь- этого батла ты по-настоящему будешь чё? Нет, после этого батла ты можешь только сказать одно и похайпить то, что ты от меня беременна. Ку дисквалификация? Метавонӣ бесавод. Ту он қазазор дорӣ дар реп, ирӯз набояд кунӣ даво. Я парай рӯд кати хобидӣ ё дар рӯд шиштам ютиқади рӯза. Ну блин, ну ведите, пожалуйста. Я не смотрела, не понимаю, о чем говорит. Ну, первое, он Но это сказал- может, это смотришь, потом переводишь. Ну, пока ничего не Первый происходит. раз он сказал, типа, скажи дисквалификация. Я Типа поставил он не смог дураком. произнести. Ага. И сказал, типа, ты выглядишь так, как будто на тебя сидели много мужиков, по-моему. На лицо твое. Хорошая девочка. Мне тоже нравится. Ирӯз ман дар иҷа мардум ба қабтида овардим роза. Бигӣ дастон ларзиста. Бигӣ. Она подготовилась. Ну, точнее, реквизит, реквизит только подготовила. Ман дасти ӯ чиза гирифтам. Хорошо, трамеги. Майли, любой чего мегирам. Чё? Ну, это так спонтанно вышло сейчас. Ну. Она говорит, бери, я у тебя все брала. И он говорит, что ты у меня еще возьмешь. Он говорит, да, я возьму у тебя все. Все, что будет. Да. Ори ту фақат гӯш кун. Агар ягон қатори текстам сиз боша, будона ки ҳамҷаша навик навис. Чӣ қа кунковӣ мекунӣ? Камтарак дам ист. Мухлисот гар надонанд, барот будаги одамо медонанд, ки ту дар аслаш. Ин фақат дар видеоҳош зурай. Агар зиндагӣ нест аида пасташ. Як беномусай. Намедона қадри фанатша. Камтараки дигар одам ҷамъ кунам мефурӯшам ҳамин каналша. Ма медонӣ чида ҳайронам? Ту ай куҷое қа мегирӣ ғама барои трекот? Агар бигам як умр гиря ки мошинет мехарем, боварӣ дорум гиряра бас намекунӣ ту ҳот. Не ки ӯ қа идея дорӣ калат пури хайп навигарӣ, не ки дар асл ҳама фаҳмидааст ки ҷонон навигарид. Ҳам қарӯз тайёрӣ дидӣ ки мара бибрида ба ту. Дар хобат надаромада бошум ба баъди ин қадар гапи чап ошиқӣ бихонӣ ба мара. Аз таҳти дил илтимос мекунам ки ҷон. Агар ман имрӯз бубурам тура рапа бас ки ютуба дуртарак бимон. Ту ба калон намегирӣ систита нисбат ба дигаро. Не ки муҳориба намекунанд шерои наро бо духтаро. Имрӯз ту нашавӣ духтар дарё ва шери наро. Бача деворай пушташ як қадам пеш бигарда, ту рафтестай бар ба баром. Ҷон мехая барбарша. Абиёну талаб мекунам мурғи серьёзно хӯрдана. Не ки ту савалдора ки анаиш реально ғамай. Мебинӣ ки ҷонон айбату ту гарени ба маззаи гуфта мебурай имрӯз. Абеда медонӣ чия имрӯз? Абеда обрӯву дили гургаи Наврӯз. Раунд. Ну, она мне больше нравится стопудово. Не знаю, может, нам как-то не так переводили вначале, но у нее гораздо более такие шутки. У нее не только шутки, и серьезные панчи залетели еще. Так, я думаю, ей писали там Да. пол Таджикистана, наверное, этот текст. Думаешь? Да, у них... У нее такой авторитет. Да. У них так вот этот рэп-портал, и как называется? Она кто Она там вообще? работает. Вот этот На рэп-портале. Да, там много рэперов А. и блогеров. Я думаю, все они вот ей помогли Ну, написать. В любом Они случае. выиграли. Ну, Всё равно она... неизвестно. Единственный минус, что она читает с Ну да. телефона. Она с самого начала еще говорила. Что говорила? Ну, Что я она? могу забывать, поэтому не обращайте внимания. И оправдалась. Ну, Могла бы и извинилась, выучить. извинилась, но как бы выглядит это не очень. Но прикольно, мне нравится. Ну, опять же, она не читает в плане как рэп. Да, она не- просто говорит. Да, если бы нам как сказали, стихотворение. если бы нам сказали, что мы сегодня будем оценивать поздравления с днем рождения, примерно, я бы подумала, что это так и есть. Все? Ну, получается, все равно оно классно. Ну, ва я ин то что гуфт ки ҷурота фрукти чико карди, гуфт айхлано сарат кардам, гуфт ҳамун ҳама гуфт ки агар ҷой рафтам, чи АМП, чи айтим, чи арест, ман худам омадам. Фактое ки ман дар бораи ту фикр мекардам. Хоб, ту фикр мекардӣ, анака гӯш ки ман чӣ фикр мекардам, гӯш ки давай рафтем, перебивать накардам, ман. То қахри эгоистӣ нест хуну пӯсти мада, бадира ай ма дидене, надиденеш дӯсти мада. Ма кандум ай любой сортеш, ки натонист дӯстӣ карда, кӯгаб за кадомид раҳмети да ҳаёту зиндагӣ дӯсти бада. Ма ай рали кандум, не ки ай Рамазон, не. Ма ай дунё мепурсам бахшиш, не ки ай шом, не. Мефуратон ҳамӣ, намефуратон, ма ҳамӣ хелам. Ай ма хафа беше, не ки ма розиам ай фелам. Ҳар кас бояд худаш ба худша дӯст интихоб кунад, ягон каса маҷбур накунед қатъи фалонӣ ҷураша. Ҷураша қатъи шахсе, ки медона қадри ҷураша. Намефора қинзанӣ, шағолӣ, чоплусӣ мара. Ӯ номус дошта бошанд, ки бидонанд чӣ бидани нанги номуси мара. Абдуллаҳҷон, раҳмат барои тексти навистагӣ. Ва ё номус дошта бошанд, ки бидонанд чӣ бидани нанги. Это был какой-то прек, видишь, он телефон отдал. Ну, её чё, Сказал вот спасибо этого? за текст. Он, типа, Подстебал прочитал её? текст другого человека. Это вообще далеко от темы. Он хотел высказать то, что другим хотел все это рассказать, высказаться. Вот он тут Мгм. увидел возможность, все рассказал. Прочитал. Номуси мара. Бидавем, ки батли навай, соперник ҷонони лавай, мухлиси ма, ту роҳат ки душманои ма дар давай. Сини солтаи тармадай, ки гапа калон мезанам, ҳамнафас қабул ки лайка, лайка ба ҷонон мезанам. Меканем, меканем Жёстко. тиллову алмосу уран ай ҷигари кӯҳ. Ида чиво яки меги, дига намегзара мӯ, не ки да шоҳрои ин мошин қаторакай. Ой, Норакай. прям много. Навардоштум пома ай газ, вақте задм скорса деда. Рӯз қади ма хайб накарди султе кеда. Накиштум ягон каса, ягон каса накардам бемор, намондум карантинда бишина зиқи зор, зиёдаи 2 миллион ғариби бекор. Что там было? Она просто такое лицо сделала, как будто там капец. Не, он вообще не про нее. Он говорит, что вот это делает для людей, которые сидят на карантине, более двух Мгм. миллионов, которые в России. Из-за этого вот я вот согласился. Веселить людей, понятно. Рэпи тоҷикӣ ай ма сохт бо яла баси дига. Биё бизанумат, бизанум бирамы, уҷа мара интизорай бо шаш каси дига. Молодец. Меган навик откат мекуна, намеравад то ахира. Меган навик ранги шонай хит ки гап занира. Ман мардакира фақат дар дурини брук намедонам, ман мекашам, сар метам, ман фук намемонам. Фаҳмидӣ, апай, намекиш, сабр ки, диданӣ бошӣ, мебиниш. Навик тира инакда мебина дар дурини биниш. Чо кардӣ, сара ранги цигано кардай? Чо кардӣ, ҷугӣ? Тира любой кас як газ мегира, оста гусу мемона, ранги самбусаи кадугӣ. Ира фақат ҷи, ира фақат ҷи. Что-то знакомое слово самбуса. Самса. Это самса. Вот у нас в Гулбазме было у меня. Мефора, борш мекунем ҷипода. Ида фақат асп мефора, борш мекунем ҷипода. Ира парпечон мекунем, падаркаш мекунем ғарибода. И хиёл карда, ки ширин. Что-то там дорм-дорм самбуса. Блин, надо я кусаю. Да, спасибо. Ни ҳаёт фақат асалу қанда, и ширинии зиндагӣ нест. Ширинии зиндагӣ оиладор шиданай, аида ширинтараш хандаи фарзандай. Ту боши тақсимиш карда гаштай ба қошиқча. Шарт нест қатид ҳама кора да якин встреча кина ҳар як қошиқча. Шарт нест да бишини да ҳар як мошине, ки дар пешет ман мекуна. Фикр наки, ягон рӯз ягон тиштара зан мекуна, фанд мекуна ё отра, ё ту ва ёра. Меган нави ҷонон арӯстай, не ҳаёт аҳ ин рӯза наёра. Қатъи ошиқӣ кардан тамоман беадабиай. Ин рекорди любой асали кайфира задагиай. Асалча устоди шаолингай. Ин сиҷингай, доимо дарингай. А почему он так матерится много? Не знаю. Он матерится? Да, вот то, что Я думал, пауз. бросает, ну, Нет, это маты. Молодец, значит. Заслужила, значит. Вай дӯстдошташ бананаш, сабзавоти дӯстдошташ савзиву бодрингай. Ира кадоме мегира, туиш бекалингай. Расход ду паш бутилка виски, ду. И барои кайфиш то ахира даву дав мекуна, и кори имрӯзара ба фардо намемона, и кори имрӯзара ина мишав мекуна. И ягон чи отказ намекуна, и беҳад кӯдаки песай, и репои мара гӯш намекуна, и мухлиси ман нест, и мухлисай. Кору бораш тухли дар ҷомеа кама, ин намуди марказ азорои на ба духтан маҳкам мешава, на ба сварка. Есть что-нибудь интересненькое? Это вообще жестко. О, давай. Отлично. Ее Ее достоинство ничем не сшить или что? А, даже сваркой. Не сваркой. Что он сказал? Ну, короче, Понятно, ничем, короче. Даже А ты сваркой. как поняла, что не сварка? Сварка, он сказал, А, потому да. что... Ай ҳар саҳар ка хича дарондест, ай ҳар саҳар ка мара намондест, ай ҳар саҳар ка мара мега бест, не ки ин тема ақли мадам нест. Вақте скорса задӣ, газа биҷир, насӯзан муфтр, аҳамият нате ба касе мирғ гуфтр. Что-то про эскорт? Не, если... Я просто Ну, если услышала это вперед слово. пошел, типа, Если если вперед. переводить, типа, Дословно? нет, не то, что дословно, по мысли, что он сказал, если ты пошел вперед, типа, не слушай никого, чтобы никто тебя не останавливал. Ого. Но он соединил это, то есть сказал это словами, то, что если ты нажал на газ, не позволяй другим, типа, тормозить тебя. Ого. Медоне ки надоред шумо қуввати ҷанги мара, шумо номус шумо мешканед мара, не ки на шумо мешканед мара, но намешканед нанги мара. Ман ин сол дига ягон кор надорам ғайри биридан, ман ин сол қасдима гирифтам ай рептон ранги зидан. Инами батл бе судья гузашт, не ки ай пага пайдо мешава сата дуруя, дар каналашон мешинанд гнат карда ай тани судья. Исибгар раунд. Устолухов. Ну, ничего нового. Ну, тут не было хотя бы Ну про да. трассу вроде, или было? Ну, там сварка, все это. А, ну да. Короче, всё, Сварка, всё про эту сварка, тему. да, да. Ладно, понятно. Навик, молодец. Комментота хондам, 90% тарафдори ту. Такой голосок у нее. Сказки. Да-да-да. Не ки як чиро фаромӯш накард, обрӯд инамиҷа ҳозир мешава як тин, ай пага сина нишон дода меган, ай нашида дар карантин да чиво бечора гушнае ҳа ҳол надори асалча ман бухри қирд вес бигӣ. Рыба. Бо мазаи дариҷа ман кида авқот овардам, аймада зуртар нестай дӯст, ой мебахшӣ, фаромӯш кардам ки мирғ намехӯра хурӯс. Зачем она ему рыбу подарила? Типа, он говорит, давай кушай, набирай вес. Из всех твоих друзей я типа лучше или чего? Нет, типа, говорит, ты да, настолько голоден, у тебя даже девушки нет, чтобы тебе приготовили. И вот я тебе принесла, типа, Да ты заботливый. ешь и набирай вес. И в конце он говорит, а я забыла. А, типа, курицу не едят, это А, кофе. ну, Э худо, ман куҷо омадам, қатъи кӣ шидестам сар ба сар, як хеша шапидам, бо ту дума гирифтӣ, хело уровень пасттар. Ман метонистам наёмиҷам, не ки хостам нишон бутам ҷои тура, ки пага куртат кунам мухлисот, ки ҷонон хоидак тура. Агар ман яке розӣ намешидам, ту чӣ намекардӣ баҳона? Ман мегуфтам намекунам қатит батл, қатит сарик бихона, ту чӣ мегуфтӣ дар он ҳолат? Ки қатит салом мекард даст ба даст? Ой, опять фаромӯш кардам, ки омӯхтаи задний дато фантамас. Да чиво фикрумат систай, поняткот кӯдакӣ, ки раундои тура ма дар комментҳо мехонам, як катагӣ. Мара мумкин ягон гапу дараса ози сар, Катаги. чунки ту ба мара духта тофтестӣ, э бадбахт. Вот это его фраза, это бадбахт, наверное, да? Он в рэпах своих исполнял. Мгм. И она как-то его, Пародирует? да. Э, Бахт, это баба. как? Без... Не, несчастная, Несчастная. короче, в браке вот это. Или А, несчастная в разведён? любви. Как? Несчастная, которая в любви, в браке, как это одним словом говорят? Мученица. Да нет, не знаю. Ну, у которой все плохо в плане любви, в плане брака или что там. Компот. Компот шоколадный, логично. Ну ладно. Вот такие. Агар мо медонистем, ки ту занаки, ягон дисча мехондум дар бора. Ва медидӣ, ки эмигранта немутавонам дар тағора. Ман зангир нестам, хита дар ютуби тоҷик. Ту дидӣ, ки хайка натонистӣ, трек бро, номон шукунай навик. Ана ба хайпа бигие, ана ба машҳурие, ана ба мошин мехарие. Ахир тура небу ту ҳай мекунӣ, ки ҷон дар орзуот мерасӣ. Ман мехоҳам бахшиш пурсам ай чанд ка одамо, ки намирӯз қатид рӯбарӯе. Аниқ бояд китоб бинависем, баъди батл номаш «Қилро бинем, чиш гӯем». Аниқай, аниқай, ки нами кор ма намебахшав, чунки ман ай хелди боло хеста дар лавлавако қатидорм чақчақ. Мақсад ту орзуи мошина кава бошӣ, биё як картак шо, ясмин мепартои, мерасӣ да орзу. Ин қа обрӯш ки намиҷа норишид, биёем ба як чинин чи бираса нами кабуд. Сия, сия, ждадори каки ложкати хатмия, сия. Ҷои ралика навик намегирад, тақдир да тан бите ҷон, ба хели тая тарафмон, буфам сия, буфам сия. Трек, вая, тренди зурай. Талантливый. Ой, ой. Я это будет черный. Черный. Ты, короче, типа ниже Ралика вот это. Кого? Чигу. Одного другого исполнителя, который с ним в одной группе. Ралик. Вот этот компот шоколад, вот этот. Сила. И чё? Что там Ралик? Компот. Я не помню, что он сказал. И что? Ну это только она показала, можно сказать, как она хорошо может петь. Ну, правильно, надо показывать, молодец. Какие мы сексистки. Согласись со своей судьбой. У тебя судьба такая, что... Ну, намеками было там, типа, он купил машину, тебе, ты не купил, вот это. Вот целый вот, вот вы смотрите, вот она вот про машину твердила. И... Да гӯшот сияҳбоб, ту чӣ кор мекунӣ ҳозир дар иҷа? Тира охи ман не ту худ пас кай обрута? Майли, хай, ина бигир, ту мардаки. О марда чӣ чалолай лавзаш? Ё ай тай сортои браки. Ҳамин ту мардаки. Дар як гапат истод, гуфти репа бас мекунем тамом. Бачо реп нахоне, репхонӣ будай ҳаром. Не ки ирӯз дар пеши мани, хати духтар, ку бугу ки надора лавз. Ҳол на самом деле қоил кардӣ. Қоил кардӣ ки будай нокас. Хайна маҷбур шидам дар ҳаёт видеота кардам тамошо. Апаи Наврӯзмоҳ гуфти гапҳо, худат ранги бузаки ҷингилапо. Аввал мешини сари як дастархон, мехӯри нону намаку шоколаду мевагӣ. Ой, повторюха. Баъд 40 дирам камтарат бутан, мекунӣ бузиву бевагӣ. Шарт нест сири ҳамара да ҳама гап занӣ. Камтарак ҳамун тормузота биҷиқ. Камтарак камтарак ҳамун тормузота биҷиқ, обрӯи мардакӣ мегирӣ. Хута шери нар гуфтӣ, гуфтӣ репортал бе ман нол шид. Не ки дар асос реп ба тура нон шид. Основатели репортал доди худое ки ба обрӯву бисёр чи риск карда ба тура ҷои гарм ташкил кард. Не ки ту ки ҷон как всегда беваҷанга кутфорида гирди одамро ба қувват ку карекат карда мегардӣ. Биё шогирда бошам, дар як моҳ мебурам аз занакита. Тарбият мекунам чун мардаки, ту партои катагита. Лақидану ҷангдохтан ба мара зебанда. Марда я лавзаш ҳалолай, не ки туда бефоида. То дина рӯза қард мекард вақте кланта паст мезадам. Намирӯз плани худат ки дар просмотрот ралика бизанам. Проблемаи оддӣ да ту ғам битова. Да мардум метова мушкилӣ. Мард кор куна набина хова, тура мебаранд барои ташкилӣ. Мард як гапа бига дар гапаш беста, ту ради хайпа гап мезанӣ. Мард духтара бигира, тура ма гирифтим ба занӣ. Фаҳмидаси, бача? Чё? Типа он ради хайпа, а чё? Да. Ради хайпа. Типа он не мужчина, вот это не мужские поступки. В конце она сказала, что если мужчина берет в жену девушку, то я сегодня я тебя взяла в жены. Понятно. Фаҳмидаси, бача, фарқияти туву марда? Ту дар дастам бозича, шарт неста, ҷонон, бира батла. Зиёдтия якта факт, ки барое ки ман тура имрӯз иқа пас бизанам, ту мада мети сум. Хит кадаси, ки по пути к номусу ту зада раҳгум. Чашмот танг пеши навор, вале гап дар ҳаво. Ба тақдир ба тақдир бита тан айпо мезанад имавод, итог накдаво. Дар номардии ту худша ҳис мужик ҳис кард любой балабол. Боша ман Месси, хит ки чандта шида гол. Ай ишқ гуфтанам шида ранги синаи Монмартр. Ман ту пешам, бовар ки ту феврали хинаки, ман марта. По сути ман мардам, гапом дорам ҷавобша. Реп ҳаромай гуфти, окей, бирай пай савобша. Дар назарат хела хайр кадаи треки асали кайфита. Касоеро фиреб кардӣ, айдунат медавам. Э, ака, чо кайфита? Ору номус тура бинам, пробежка мегреза. Ту даже ту намехези, даже баъди дона-дона бинависи реза реза. А ну? Есть вот такая вот песня Ралика Дона. Дона Дона, да, мы Да. знаем. И она говорит, тебя это не задело, и ты не сделал новый хит, другой хит, Реза Реза. Чё, как переводить это? Реза Реза. Ну, блин. Реза, то есть резать? Да, вот это резан. Зарезанный, что ли, резанный. А Дона Дона это что? Это типа Что мы выясняем? штука, штука, что ли? Ну, типа каплями. Дона, дона. Дона, дона, аж не резаны. Каплями твои слезы льются. А, Ну, там много смыслов. Не знаю. мгм. Раунд! Асалчо, раунд! Раунд! Ки нави бевай, нави мардак нест, нави балабулай, нави, короче, номардай, нави, короче, кемсаро. Второй раунд? Да что сказать? То же самое. Мы даже не понимаем, что они могут понять. Не, ну, У меня вопросы. Вот она зачем пришла на батл? Ее кто-то позвал или что? Вот как Она получилось сама так? позвала его. Позвалась. Ну, как я услышал по батлу, она сама позвала. Ага. Типа, чтобы унизить его. ну, у нее это получается, только она читает. Мгм. Ну да, если учитывать, что вы говорите, что она не сама это написала. Но это как бы неизвестно. Неизвестно. Это известно. Я вам отвечаю. Я там был. Это ничего не Ладно. значит. Плюс еще и она и не батл рэпер или даже... Да, вот меня это, для меня это странно, типа, просто какая-то женщина в Только платье. чтобы унизить. Ну, пришла и... Ну, Просто говорит какие-то хорошо. сюрпризы. Слова Да, возможно, они с друг другом вот, Они любят, заключили может. какой-нибудь союз. Ты дура? Может быть. Ну, что-то Возможно, расстроилась. я вот уверен, что Просто Они чтобы вместе. хайпануть, чтобы они больше говорили. Ну, Может ну, у них получилось 500... Ну, в любом случае, у нее намного лучше, чем у Навика. Ну, Текст. текст, да. Вот и я об этом. Да, это всё. Ки хеле чизе мега, хит ки гапора. Ин анами одам неда, ки меги номардай, зан дора да фарзанд дора. Так что мо результати ма дар ҳаёт задагиам. Раунди мо айта хабки. Сколько можно ругаться? Таваҷҷӯҳ. Говорю, они как будто любят друг друга. Хватит, а? Мега ки айчанд ҷобру май туда-сюда ам қад мегум, ки ман ягон ҷудо ма нафурӯхтам. Чӣ ба ки баъзеш як капека арзиш надоштам. Ман ӯра партофтам. Хуш омаден ҳама каса, нури дида, тоҷи кала, ба батли гизала тамошо дорен як гала. Раҳмат ай номи ма ба ҳар як калону майда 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 насиб вақти шинонемуд ягон крайда сари найда биши гӯш ки байда мухлисо дих мекуна ба и гапо, ки душмана рих мекуна. Ты хости б Причем тут на матах даже его лицо убирается, приближается рука, чтобы непонятно было, что он говорит. Бари бариш нома ёфтум рай ҳалша хичамонем беста дар ҷош ба ҷош овардем ҳайкалша. Биёрен ҳайкала, ҳайкалша биёрен, ҳайкал. Он ей подарок принес? Что там? Пакет такой. Он говорит, принесите ее статую. Ну-ка, дайте мы Мы не посмотрим. видели это просто. Сейчас мы посмотрим, он вытащит, нет? Хит кардан чи ай? Она типа. Типа что? Достоинство? Да. Резин. Член? Да. Она говорит, не открывайте, не открывайте, уже ясно, что. Ага. Мне кажется, что. Да, по-любому что-то такое, потому что... Она обрадовалась, потому что... Бигираш. Ҳайф ҳамира дар рафти ҳайф карди номи занира бигириш дар корат маш. Чё он сказал? Я слушал только возьми, тебе пригодится. Там мат или что. Ну, все сходится. Действительно пригодится. В хозяйстве. Ин чизе гуфт, ки ман гуфтам, ман гаран язык шунидам, мегуфт тамом, ин шавмера бояд треки ғамзадагӣ дига эҷод мешава. Натури ма ҳамин шав, ҳамун шав идеяра гирифтам, рафтам, алами дил қисми чор навистам. Дар бораи ту, дар бораи ту, ну, ҳеч ки чӣ навистам. Рафтам буди ай хидат маҳрамонда то перула ташнаи кайф беномус. И приёму и усула истифода бурда пула бикам бигир биҷаб қила. Фаҳмидӣ? Ай паша чӣ хел филм месозам, ай куҷо гапа мегирам, гапа дар дил месозам, медозам. Ошиқо созам ба худшона ки гапи чап месозам, қатишон батл набро ки калата дар чалак медозам. Ҳамсоли ма солат хуб ая, чӣ ба иқа бисёр меҷакӣ? Пешакӣ мешакӣ аввал андеша кунӣ, баъд гуфтор, ки ранги нави бизанӣ гапҳои обдору туфдор. Бой додан дар ҳама вақт тайёр бош, ҳушёру айёр бош, шӯху беқарор бош, ки дар фикри ғалабаи даст додан худшона бисёри пацанои ёш. Бисёри духтарако ҳайф шидан ай пишти чиндани қош, ғафсии лавош. Ма ҳозир нишонат метам чӣ хел нафсам мешнонӣ дар ҷош. Вақте духтар ягон чиза дар организмаш ҳис куна, бояд қис куна, бишина хонада. Последние две строчки, если девушка... Если девушка что-то чувствует в организме, она должна сидеть дома, прижимая свое очко. А к чему? Все? Конец? Конец. Конец высказывания. Западло, говорит. Шарт нест қади кӯча бидава, баъде корай кор мегзарад, чӣ гап мешава, тӯҳмату подстава. Ҳамфикрҳои ту ғайри ҳаёти худ чон сӯзондан ҳаёти як галара. Пацана нарушник зади худаш нади тую фатара, заксу чалара. Хай ту қади уво мирғ нести, ман медонам не ки фикр наки ҳар рӯз идай. Эҳтиёт ки хита биқаб теҷекедам пири спидай. Чё? Держи себя, так объясняем тоже много спида. Спида. Фикрҳои ма ки ҳама чира и дидай, қоши лава ясы кардай, бо фикри оператсияи бинидай. Чё операция? Нос? Нос? Да. Заметила проблему. Все сделала, теперь следующая очередь нос. Ниё медавен ай паси мода. Ҳайф мешен, алиш накунен, э мардум, ҳусни худодода. Фиребат кардам, биши калянбарда, ҷои созай, ҷои сози и дунё фақат болои ҷои намозай. Фикр наки дил воре дилкаш мешай ба бӯи атр, фиребат мекунанд туда бисёртар мезеба сатр. Таги борони таънаи дигаро имрӯз бечатр, мардаки зангир дига ютуб намекова кадр. Дугона бозира бас ки тоқа бигард якҷоя не, дугонаи хубу дучатай духтари ҳамсоя не. Як бурак сатр бибанд, киртаву изор пӯш, и агар и кора кина ҷанг мешавад дар ӯш. Бе макияж, бе пудраву помада, ботекси туш, як гала репери дига дар бораш реп мехона, ранги МС 2 кило гӯш. Типа на кусок мяса? Да? Без помады и без пудры. Он столько времени пояснял, типа говорил то, что быть... Ну, как сказать, учил ее, нужно вот так делать, вот так делать. Как правильно жить, можно сказать. Ты лучше была... Не накрашенная, а чистая. Ты лучше была хорошей, богобоязненной девочкой. Ну, бесполезно для нее слова. Такой вывод. Нафарое ки мегуфтанд навик набро ки ҷонон гаренит мекунанд, ҷонон гарени гапдон ай навика тит мекунанд, навикам падарка нест ба гап навик бо бит мешавад. Инам гапдон, марам гапдон, значит ин батл хит мешавад. И батл наконец-то гузашт. Новобаста аве ки мо чандин ҷои тағйирот даровардем, чи дар текстомон, чи дар ҷои баргузории батл, не ки даҳани як галаша бастем. Дар охир чор мисра ай треки акай Бахтиёр, Бах 84, чор мисра мехонем, баъд ҷамъбаст мекунем. Ту барои мана ҷони на асал, дар бораи мо дига наменависан ғазал. Рептиҷи мондак беасар, мондак беасар. Чего? Что за песня? Это песня Баха Шевчук. Баха 84. Мы знаем таких. Медвежонок. Я не помню, что это за песня. Он спел, типа, говорят, то, что эти строчки для тебя. Короче, инам хеле чхеле гуфтам, вай пага як сабта дигар дурӯя пайдо мешава, гена карда мешина дар каналашон айтани судья. Инами победа 100% на хоҳиши ман қатъӣ ва албатта медонам, як гала мухлиси ман тарафдори ҳамин чизда падарка ҷононда акинам гулчаи овардагӣ намеша ҷура гул зинда шавӣ бриди ошава гап нест, яки сеюмам ҳатман бихом, ман гӯш кунам. Чего он сказал? Земля тебе пухом? Цветы подарил? Нет, если выиграешь, молодец. И так далее. У них нет такой фразы. Ну, типа. Лайки. Что он ей цветы подарил, она такая расстроилась, как будто он и смерть пошел. Ту мара гизарон мекунӣ, бо ма чанд треки ошиқи дигаам нависем. Нима нима рафтеста. Яъне ту дига вариант надори ай ситуация биброй. Навика иқа таъриф кардам, ки рида таъриф дар ту ҳариф ёфт намешавад, сабаб ридида таърих. Рэп карьерат пурай дурӯғу фиреб, чӣ хел тира то хабна ҳайфи рэп. Мо пеш баранаша касое доранд талант, маҳорати шумо тоқа компот шоколад. Хватит же. Ман намеҷа омадам, ки ном табаррук мешиносам. Слишком много компота и шоколада в этом видео. В моей жизни теперь. Агар ном табассоят мешинохтум, мумкин намеомадам. Ман мангразда меғалтидам, ки Навик МС дора қанат, не ки аз сари қаврат канад, ӯ сояи гӯшҳои чапанат. Рассоми мо худое, агар намехосту бугум, ки дар очират морда эҳсос буд шид, ки ту дар просрочен ғалтид. Сахтат расид, ная оно медонад, тия беномусӣ, ту камбағал не, ту арзонӣ, мардума наката қил. Э занак, мардакта бугу, омама барои пул. Э арақи моҳӣ, ба умеди победа наша, баъди батл айта ҳичи намемона, ки шашта нигиртира кашам. Хати туалет намерам гуфта шишти дақи, ту ҳамун чен бой дода будӣ, э сагилақӣ. Тура ман ҳайвон бугум, ҳайвон ба забон омада изҳори хафагӣ менам. Иҷа ман меҳнат кам нали, иҷа ман меҳнат кам, навик нулай, вот именно. Ман реперам набошум, не ки медонам, ки рифмои ту отстоя. Ила 200 грамм хайпу каме сум биде, хол мекуна стоя. Ту китайский дешёвый айфон, о қазорам кади барои батл, ҳайвон ҳайфон. Ой, поняла. Ту ганда бо ҳавас будаям бераҳай репериву блогерӣ, ҳар як офису кона мазаша чашида чашида, ахир пеши ма омадӣ. Баъди батл як трек мехонам, наврӯзмоҳи хиёнаткор. Баъди қашапи думат бо шаш каси дигар форид, беномусиғо. Медонӣ чӣ ба гирди мадаи хети калонай? Мардум фикр мекунанд, ман то қайм блогер духтари тоҷик, намедонанд, ки Навик МС дигонмай. Он рӯз ба такси бурдам, қимӯз дори даво бира, чаро наврӯзмоҳ биган мара шер, куҷо фикр да ҳаво. Якум батли марду зан дар Тоҷикистонай, намиҷа ҳама медонад, ки мард иҷа ҷононай. Бечорак ҷабр дида, дар ҳамин ҷам ғамзада, хто мард наги, ки шеърҳои тоҷик ай нами ҷам суруд мекунад, дар пушти сар зада зада. Что он там Ну, распинается? Временем она говорит то, что это первый батл женщины и мужчин в Таджикистане, и я в роли мужчины, а ты в роли женщины. Хорошо. Сказано. И чӣ хел ту дар номусно дар корай, ки ҷои шаш марди ба обрӯ ту май скандала карди интихоб. Даже ҳамиҷа духтара боло донистӣ, қил ранги ки дар трекот. Ту дар хайр фоида боша, офарин, ғалтиди ту дар одамуш. Омӯхта нести ан ҳариф, духтарҳо бугаву наҷиқатағамуш. Э қил, чашмота ҳӯй ку, ё мебини ту ба гӯшот. Зиндагита ба шукни арӯс мебарӣ, ягон чи нест дига дар трекот. Изо намекашӣ ту, ту вориноша мо мегӯем кусочник. Ғайре ки дату гиря вообще ҳаста ягон чи дар зиндагит? Вақте раундома да дугонаам хондум, гуфтам, баъзи батл мекаша худша. Ман хаб кардам, ки ирӯз бугум, и фурӯхтагия шарму номусша. Ҳамқа ғамзадае, ки да чиво одами дирандо, ки одамо усубестан, даже ютуба зади бироварди гунаҳгор. Э, одами ғамзада, ту уже шиди пушаймон. 6-1 вызов доди, типа туи сарвайрон. Э, калуши 61, даҳанут постоянно ҳуй. Эҳтиёт, ки дар 6-1 надозам шаш бор туй. Я понял то, что он вызывал людей на батл 6 против одного. ХЗ, ХЗ, знаете? Это группа такая, да? Да. ХЗ Алло. Там, где Райдер, И где этот, Бест. Который дисел вот недавно? Лил Да, Вест. А, это Лил Вест? И вот он говорит, будешь осторожен, или они вшестером тебе в рот запихнут. Скоро будет батл, он против шестерых. Это я не Из знал. Охренеть. Гапу чап дорад давом, накунӣ бо пагадаво. Як соҳаи нава дидим, ай ту хела миннатдор. Иқа гап, иқа пастӣ, ҳайфи тарбияи уча. Ба захмат калонат кард, ирушид бачаи кӯча. Мехостум отказ кунам, фикр накун, ки ай тарс. Ба худша обрӯ дорад дар дурунаш ҳар як шахс. Дилам да ту хела сӯхт, ки ба орзуи хестан фикр мекунӣ карди дух, батл буро карди духта. Ман ба ҳамин духтарин кор мекардам ҳама вақт. Дар ёдам ҳаст, ай кӯдакӣ меқапидам худма сахт. Замона ки пеш рава, ба худма ёфтум, ба худма соҳа, ки пул кор карда шавад, набуромада ай хона. Донистум, бепаззанӣ, беҳаромиву катагӣ, ба сиёсати худма мону ба духтариму ёшигӣ. Ин қа гапе ки ту гуфтӣ, 90 фоизаш нотуғрӣ. Гапҳои душманома зада истодай ба катагӣ. Одамои гирди ман медонам феълу рафторма. Образом скандальная, ба гапу чап мебарам корма. Тарозу да биброем, зиёдтар ай вазни ман. Тарозуи мардакидам зиёдтар шида кайма. На протяжении нескольких строчек назад она говорила то, что хоть я и девушка, я добилась всего сама и с детства была на это готова. А сейчас она сказала, если на весы станете, я тяжелее вас. И даже тяжелее, как бы это сказать, мужицкого характера, можно сказать. Типа, я больше мужик, чем вы. Инам имрӯз маълум кардӣ ба тамоми мухлисот, ки рӯ барои ма занак мардакӣ ай либосош. Мехоҳам ай ду нафар пурсим бахшиш аз таҳти дил, ай очаи маву ту, ки сохтем ай пашаму фил. Барои машҳуриву пул задем их гапҳои ноҷо. Мебахшед, очаи Наврӯз, простите меня, очаҷон. Рав. Кто такой очаҷон? Мама, он сейчас, она точнее сейчас сказала то, что я хочу извиниться перед двумя людьми. Это твоя мама и моя. И, что из слона мы, из мухи мы сделали слона. Типа. И попросила прощения. Ну, мне не понравилось. Было мерзко. Особенно со стороны Навика. Да нет, как бы со всех сторон. Она тоже ничего себе такая. Ну да, как бы. Обсирала нормально. Ну, она нормально обсирала, в том-то и дело. Ну, тоже не во всех моментах, но да, получше. Но Не все во равно, всех. Как бы, для меня это не был батл, это вот именно такое какое-то засирание на пустом месте. Как они сказали, что из мухи слона. Вот, что-то еще хотела сказать. Ну, я хотела сказать, что мне вообще не нравятся дисы сексистские. Вообще, ну, типа, очень странно. Короче, батлы вообще мне не нравятся. Когда все всех обсирают, мне тоже не нравится. Но в этом батле... Победила Джанона. Да, Джанона. согласна. Always. Да. Скажите, как вы думаете, что вообще спрятано за теми фразами, которые запиканы? То есть мы не совсем это поняли. И не забывайте, что если будет 3000 лайков, то мы снимем самый Ожидаемый ожидаемый батл. Все, Томас Ди. Хай. Ой. Хобби Хуш. Хобби Хуш, Томас Ди. Хай. Пока. Да, Эля!